ассалому алайкум бародаро ва тамошобини азиз, хуш омадед ба дарси дуюми мо аз курси барномасозӣ дар Python. хуб, дарси дуюми мо тағйирёбандаҳо ва намудҳои маълумот дар Python мебошад. дар ин дарс мо дида мебароем тағйирёбандаҳо ва нақши онҳо дар Python, намудҳои тағйирёбандаҳо ва истифодаи онҳо, эълон кардани тағйирёбандаҳо ва иҷрои амалҳо бо онҳо. албатта тағйирёбандаҳо дар Python беҳад бисёр ҳастанд ва мо дар як дарс наметавонем ҳамаи онҳоро омӯзем. мо мухтасар дар бораи тағйирёбандаҳо дида мебароем ва дигар тағйирёбандаҳо ва инчунин пурратар дар бораи онҳо дар дарсҳои қаблӣ, дар дарсҳои оянда ҳатман шинос мешавем. хуб, тағйирёбанда контейнерест, ки барои нигоҳ доштани маълумот истифода мешавад. ҳар як тағйирёбанда дорои ном ва арзиш мебошад. тағйирёбандаҳо ба мо имкон медиҳанд, ки маълумотро дар барнома нигоҳ дорем ва онро баъдтар истифода барем. яъне ҳангоме ки мо тағйирёбандаро эҷод кардем, дар хотираи компютер як ячейка кушода мешавад ва мо метавонем дар дохили он ячейка дилхоҳ маълумотро гузорем. барои хотири фаҳмотар шудан мегузарем ба қисми амалия. хуб, мисол папкае ки дар дарси гузашта мо сохта будем бо номи Python Lessons. дар инҷа нигоҳ кунед, як адад дарси як ҳаст ва дилхоҳ редактори матниро мекушоем. як файл месозем. хуб, файлро сохранид мекунем. сохранид. ҳатман суроғаша дуруст кардан дар кор аст. ҷа менависем lessons, lesson 2.py ва тугмаи сохранидро пахш мекунем. хуб, файли Python барои дарси 2 сохта шуд. анакнун мо месозем аввалин тағйирёбандаро. тағйирёбандаро ба забони англисӣ перевод кунем, агар variable мешавад. аз ҳамин сабаб ман менависам my, яъне тағйирёбандаи ман, ва қиматаша мебахшем, мисол 25. нигоҳ кунед, my variable ин номи тағйирёбанда ҳаст. аллакай мо тағйирёбандаро сохтем бо номи my variable ва ба он арзиш додем, арзиши 25. каме бошад дар бораи номгузории тағйирёбандаҳо ман гуфта гузарам. нигоҳ кунед, мо my навистем ва пробел нижни тире мондем, яъне хати поён мондем ва variable навистем. дар инҷа ба ҷои хати поён мо наметавонем просто ҷои холӣ монем, аллакай ин хато ҳисоб мешавад. барои хотире ки хато ҳисоб нашавад, мо метавонем аз намуди мисол просто танҳо хати поён ё ин ки аз намуди camel case истифода барем. намуди camel case гуфта чиро мефаҳмонад? намуди camel case ҳамин аст, ки ҳарфи якуми тағйирёбанда ба ҳарфи хурд нависта мешавад ва дигар калимаҳое ки баъдан мегӯянд бо ҳарфи калон сар мешаванд. мисол нигоҳ кунед, my variable vera ба ҳарфи калон менависем, ё ин ки my variable first. ин мешавад ки тағйирёбандаи якуми ман. ин намуди номгузорӣ намуди camel case номгузорӣ карда мешавад. акн ин намуди номгузориро барои чӣ истифода мебаранд? барои оне ки дигар барномасоз агар коди шуморо кушода хонад, фаҳмо шавад, ё ин ки шумо баъдтар кода кушода бинед, ҳамин код фаҳмо шавад. мисол мо метавонистем нависем ки my variable, ин ҳам ягон хатогӣ надорад. чӣ хел ки натиҷа ҳаст, натиҷа мехоҳем, ҳам хел натиҷаро мебурад, лекин дар ҳамин навишт каме ҳам бошад, қоидаро ҳам нагӯем мешавад. намуди навишташа камтар безеб карда нависем, гӯем намуди зоҳирияш безеб шуд. агар мо якта нижни тире монем, каме ҳам бошад хушрӯтар мешавад ва фаҳмотар мешавад. анакнун мефаҳмем ки дар ин тағйирёбанда кадом намуди маълумот ҳаст, яъне кадом намуди арзиш ҳаст. мо my variable гуфта сохтем, метавонем дар инҷа мисол дигар намуди маълумот низ дохил кунем, сатр, символ ё ки дилхоҳ аломат. дар инҷа нигоҳ кунед, айни ҳол намуди
намуди арзише ки ба худ қабул кардаги аз тағйирёбандаи my variable адад мебошад, чуба ин ки 25 ин адад ҳаст. тағйирёбандаҳо қисми муҳими барномасозӣ мебошанд, зеро онҳо ба мо имконият медиҳанд ки маълумотро захира кунем ба монанди 25 ва баъдан онҳоро коркард кунем. мисол як адад мегирем 25, як адади дигар мегирем 30 ва мо ҳангоми коркард кардан баъдтар метавонем ҳарду ин амалро бо ҳамдигар ҷамъ кунем, тарҳ кунем ё зарб тақсим кунем. мо метавонем тағйирёбандаҳоро барои нигоҳ доштани рақамҳо, матнҳо ва ғайраҳо истифода барем. намудҳои тағйирёбандаҳо ва истифодаи онҳо. дар Python намудҳои гуногуни тағйирёбандаҳо мавҷуданд ки ҳар кадоме барои нигоҳдорӣ ва коркарди намудҳои гуногуни маълумот пешбинӣ шудаанд. фаҳмидани гуногунии тағйирёбандаҳо муҳим аст, зеро онҳо ба шумо имкон медиҳанд то ба ҳар як тағйирёбанда маълумоти ба худ мувофиқро таъин кунед. хуб, мисол дида ки кадом намуди маълумотҳо вуҷуд доранд. якум намуди тағйирёбанда ин номгузорӣ карда шудааст int. навъи маълумоти int барои нигоҳ доштани ададҳои бутун истифода мешавад. мисол мегирем age, яъне синни сол баробар мисол 24 сола. ҳамин хел. ё ин ки ба монанди ҳамин дилхоҳ тағйирёбандаро эҷод мекунем ва танҳо мо метавонем дар инҷа рақам нависем. танҳо рақамҳои бутун, ададҳои бутун. мо мисол наметавонем 24/5 нависем. аллакай ин ба намуди int дохил намешавад. 24/5 нависем, ягон хатогӣ наметиҳад, лекин ба намуди ададҳо ворид намешавад, яъне ба намуди тағйирёбандаи int ворид намешавад. барои 24/5 навистан бо махсус тағйирёбандаҳо бо намуди float ҳаст. навъи маълумоти float барои нигоҳдории ададҳои нопурра истифода мешавад. мисол нигоҳ кунед, қимати p нопурра ҳаст. p менависем баробар хуб 3 159 буд, чанд буд точно дахотирам нест. ин бошад намуди float ба худаш гирифтагӣ ҳаст. нигоҳ кунед, ман тағйир float комментария карда монам фаҳмо шавад, инаш ҳаст int. намуди тағйирёбандаи int, намуди тағйирёбандаи float. ва нигоҳ кунед, мо дар инҷа ҳангоми навиштан аз намуде ки мо ворид кардаги ҳастем, яъне нуқта ё ин ки адади бутун, аллакай забони Python ба худаш фаҳмида гирифт ки тағйирёбандаи якум эълон кардагимон age ин намуди int дорад. тағйирёбандаи дуюм бошад, намудаш float ҳаст. ва боз барои хотири дохил кардани маълумотҳо ба намуди матн, яъне сатр ё ки номи истифода баранда ё ягон чизи дигар ба намуди текст сатр навистан, ҳаст маълумот тағйирёбанда ба намуди str, яъне номгузорӣ карда шудааст str. пурратар гӯем агар string, яъне сатрҳо. навъи маълумоти string барои нигоҳ доштани маълумоти матнӣ пешбинӣ шудааст. сатрҳо бояд дар дохили нохунакҳои ягона ё дугона навишта шаванд. хуб, нигоҳ кунед, мисол менависем name баробар нохунакҳои дугонаро ҳатман кушода ва маҳкам кардан дар кор аст. баъд дар дохили ин менависем номи истифодабарандара ё ин ки дилхоҳном. инчунин мо метавонем бо нохунакҳои ягона нависем. нигоҳ кунед, ҳангоми нохунак набудан аллакай хатогӣ дода истодааст. нохунакҳои ягонаро нависем, хатогӣ наметиҳад, лекин ҳатман дар дохили нохунак буданаш дар кор ҳангоми ҳарф навистанамон. мисол мо наметавонем аввал рақам нависем, баъд ҳарф нависем. ин аллакай хато мешавад, яъне ду намуди маълумот дар дохили як тағйирёбанда. инчунин боз намуди тағйирёбандаи bool ҳаст. агар пурратар карда фаҳмонем, bool яъне boolean, рост ё дурӯғ. навъи маълумоти boolean метавонад танҳо ду арзиш қабул кунад. мисол ба монанди int, float, string. дилхоҳ маълумота қабул карда наметавонад, танҳо ду намуди маълумота қабул карда метавонад. тамом инҳо бошанд true ва false ҳастанд. он яъне навъи маълумоти boolean барои амалҳои мантиқӣ, ифодаҳои шартӣ истифода мешавад. мисол нигоҳ кунед, мегирем
is true. True рост мешавад. Переводаш кунем агар ба забони тоҷикӣ, яъне рост. Is true, оё рост, менависем true. ҳатман бо ҳарфи калон нависан дар квартира. Агар бо ҳарфи хурд нависем, аллакай хато пешниҳод мекунад. True ва ҳаст мисол is false. ногуфта намонад ки ҳангоми номгузорӣ кардан шумо метавонед дилхоҳнома нависед. Мисол ман инҷа is true нависам, ин ҳатмӣ нест, шуморо бояд is true нависед. Ин ихтиёрӣ аст. Шумо метавонед is true нависед, is false нависед ё дигар маълумоти ба худатон писанд будагира. намуди маълумоти булиан дар куҷо истифода мешавад? Мисол мо дар барнома истифода мебарем ки ин студент ҳаст, ин донишҷӯ ҳаст. дар инҷа танҳо ду ҷавоб ҳаст, ё ҳа ҳаст ё не. агар ҳа бошад мо true мемонем, не бошад агар false. тамом, дигар ҷавоб вуҷуд надорад. ва тағйирёбандаи дигар бо номи list номгузорӣ карда шудааст. ин навъи маълумот яъне list ба шумо имкон медиҳад ки маҷмӯи элементҳоро бо пайдарпайӣ тартиб дода шуда нигоҳ доред. унсурҳои рӯйхат метавонанд ба гуногунии намуди маълумот аз ҷумла рӯйхатҳои дигар бошанд. мисол мегирем. хуб, рӯйхат барои рақамҳо, numbers яъне рақамҳо, ва ҳатман нохунакҳои чоркунҷаро кушодан дар кор, қавсҳои чоркунҷаро кушодан дар кор. ман қавси чоркунҷаро мекушем. ин забони Python ба таври автоматӣ мефаҳмад ки ин намуди маълумот, яъне ин намуди тағйирёбанда намуди list ҳаст ва дар инҷа метавонем мо дилхоҳ рӯйхата ворид кунем. мисол 1, хуб, 2, 3, 4 ва инчунин мо метавонем дигар намуди рӯйхатҳоро истифода барем ба монанди номҳо. мисол менависем names баробар қавсҳои чоркунҷа. ҳатман дар дохили нохунак нависtan дар кор, чӯба ки ном аллакай маълумоташ тағйирёбанда ба намуди string шуда истодааст. менависем мисол Аҳмад ё ин ки бахтовар. ва баъдтар дар дохили барнома мо метавонем ин намуди маълумотҳоро истифода барем. айни ҳол мо дар ин боло нигоҳ кунед, дар қисми болоии код мо ҳамаи ҳамин маълумотҳоро сабт карда истодем дар хотираи компютер. нигоҳ кунед, вақте ки мо навистем my variable, компютер ба таври автоматӣ як чоркунҷаро барои худаш сохт ва интизор мешавад ки мо дар дохили ҳамин чоркунҷа кадом намуди маълумотҳоро ҷойгир мекунем. ҳангоми 25 ворид кардан ҳамин ячейкае ки мо сохтагӣ ҳастем ба намуди int табдил меёбад. агар ададҳои нокорраро ворид кунем ба намуди float табдил меёбад. агар мо нохунакҳоро кушода дар дохили ин тағйирёбанда сатрҳо дохил кунем ба намуди string табдил меёбад. инҳо танҳо чанд намуди тағйирёбандаҳо дар Python мебошанд. фаҳмидани намудҳои гуногуни тағйирёбандаҳо ва истифодаи онҳо ҳангоми кор бо тағйирёбанда ва эҷоди барномаҳои мураккабтар муҳим аст. хуб, эълон кардани тағйирёбандаҳо ва иҷрои амалҳо бо онҳо. эълон кардани тағйирёбандаҳо дар Python хеле содда аст. ин аз шумо талаб мекунад ки навъи онҳоро ба таври возеҳ муайян кунед, зеро Python навъи онҳоро ба таври автоматӣ муайян мекунад. хеле ки дар ин боло гуфтем, ҳангоми адада ворид кардан, дилхоҳ адад ё сатра ворид кардан, забони Python ба худаш муайян мекунад ки кадом намуди тағйирёбанда ворид карда шудагӣ ҳаст. асосан Python навъи маълумот, яъне намуди маълумоти тағйирёбандаро дар асоси арзише ки мо бо он таъин мекунем мефаҳмад. мисол агар нохунак монем, значит намуди тағйирёбанда string мебошад.
کار با تغییریابنده ها. وقتی که تغییریابنده ها را اعلان کرده می شوند شما می توانید با آنها عملهای گوناگون از جمله عملهای متماتیکی، پیوست‌کنی سطرها و دیگر عملها را اجرا کنید. مثال میگیریم عملهای متماتیکی میگذاریم به قسم عملیه. عملهای متماتیکی را اجرا میکنیم. یکم تغییریابنده را ما میسازیم ا نامگذاریش میکنیم ا برابر مثال 10. دویم تغییریابنده ب برابر خب 5 و هر دوی همین برای خاطر عملهای متماتیکی رو فهمیدن هر دوی همین ما با هم دیگر جمع کردنمون در کار. جمع این دو عدد الکی با عملهای متماتیکی وارد می شود. اینجا من نویسم عملهای متماتیکی. خوب خطاگی داد. ما با زبان پایتون کار کرده ایستادیم. از همین سبب کامنتاریا در زبان پایتون با یاری علامت رشادکا گذاشته می شود. البته این کامنتاریا رو منم خطا است. تلیت کرده رشادکا می نویسیم. در همه زبان های برنامه سازی کامنتاریا گفتگی چیز هست. خب کامنتاریا برای چی خدمت می رساند؟ در همینجا ما کامنتاریا نویسیم عملهای متماتیکی، لیکن هنگامی زاپوستید کردن کد این سطر یعنی سطر 15 خوانده نمی شود. همچون یک قسم یاردرسان کد برای برنامه ساز می باشند. این نویسن حتمی نیست. لیکن خب میگذاریم به عملهای متماتیکی دو تغییریابنده به نمود این ساختیم. هر دو همین تغییریابنده را ما باید با همدیگر جمع کنیم. برای جمع کردن این دو عدد مثال می نویسیم sum result و در اینجا ا جمع ب. تمام ما در همینجا دو عدد یعنی عدد ا و عدد ب را با همدیگر جمع کردیم. برای دیدن نتیجه که در حقیقت کد نوشته ما درست کار کرد و 5 با 10 جمع شده ایستاده است ما در قطار نو می نویسیم print قفس شده و تغییریابنده sum result. یعنی در این تغییریابنده sum result ما هر دو عدد با همدیگر جمع کرده ایستادیم. خب زاپوستید میکنیم یا با کد زاپوستید فایل پایتون. نگاه کنید در حقیقت جواب نتیجه یعنی 15 هست. در حقیقت 10 رو با 5 جمع کنیم 15 می شود. همین طور ما می توانیم اینچنین همین عملها رو با همدیگر ضرب بزنیم، تقسیم کنیم و طرح کنیم. مثال برای طرح کردن خب می نویسیم different result یعنی نتیجه طرح ا طرح ب. اول همش نویسیم بعد زاپوستید میکنیم کد. خب برای ضرب کردن خب ضرب با زبان انگلیسی product هست. product برابر ا ضرب ب. میگیریم یک عدد دیگه تقسیم یعنی division ا تقسیم ب. اکنون همه همینا چاپ کردنمون در کار. خب من پرینت لینا کپی رو باید بستوید میکنم. خب دویمش هست الکی different result اینش می شود product result و اینش می شود division result. یک بار کد زاپوستید کرده میبینیم. میبینید در حقیقت کار کرد. یکم جمع کرد 10 15 10 با 5 جمع کرد 15 شد و دویم طرح کرد از 10 5 طرح کرد 5 شد. سوم ضرب کرد 10 با 5 ضرب زد 50 شد. چهارم باشد تقسیم کرد و 2 از 0 برآمد. استفاده می‌بریم عمل‌های سطری را. من این قسمی کد کامنتاریا کردم اونا برای در ترمینال دیگر
набаромаданаш барои хотири тестар, яъне бо клавиатура комментария кардан, шумо метавонед кнопкаи контрол ва слешта пахш кунед ҳангоми англисӣ будани клавиатура мана. хуб, истифода мебарем намуди тағйирёбандаи string. мисол менависем first name, яъне номи якум. ман мисол мегам номи худам ва номи дуюм last name баробар менависам номи дуюмам менависем. анакнун ҳар дуи ҳамин номҳоро бо ҳамдигар мисол нигоҳ кунед. агар мо бо ҳамдигар пайваст карда монданамон дар кор. мисол нигоҳ кунед, дар инҷа мо Шаҳрёр нависем, дар қатори дуюм Юнусов. мо бояд ҳаминҳоро ҳар душа дар як қатор мисол Шаҳрёр Юнусов чоп кунем. барои хотири ин як таҳия тағйирёбанда месозем бо номи full name ва ҷамъ мекунем ҳар дуи ададҳоро, ҳар дуи астағфируллоҳ, ҳар дуи тағйирёбандаҳоро бахшиш. хуб, first name ҷамъ ҳатман ду нохунак мондан дар кор, боз ҷамъ ё бе нохунакам мешавад. нигоҳ кунед, лекин ҳар дуи калима бо ҳамдигар ҷафс мебиёнд. барои хотири пробел мондан, яъне ҷои холӣ мондан гузоштагӣ ҳастем. хуб, менависем last name ва ҳаминҳоро дар экран чоп мекунем. хуб, print қавса мекушоем, full name менависем ва запустид мекунем кода. запустид файл Python. нигоҳ кунед чӣ хеле дистодед. Шаҳрёр Юнусов буромад. агар мо дар инҷа ман ин қисми кода удалит кунем, танҳо ҷамъ монем, пробел удалит мешавад. нигоҳ кунед, мана Шаҳрёр Юнусов часпидагӣ бо ҳамдигараш навист. ҳатман хоҳед, агар пробел монед, нахоҳед намонед. хуб, анакнун мо мегирем амалҳои муқоисавӣ, яъне булӣ. дар ин боло гузаштем амалҳои булӣ гушошудозер. мана is true, is false. ҳаминҳоро дар амалия мебинем. нигоҳ кунед, ман инҳорам комментария кунам, халал нарасонам. хуб, анакнун менависем амалҳои муқоисавӣ. хуб, якум амала мегирем. нигоҳ кунед, якум тағйирёбандаро месозем ба номи x баробар мисол 10 ва y баробар 20. анакнун менависем дар поён, баъд пас аз тағйирёбандаро эълон кардан, мисол is equal, яъне баробар ҳастанд. баробари x, барои хотире ки мо проверка кунем ки аломати x бо y баробар ҳаст ё ки не, дута аломати баробар мемонем. дута баробар y. дар инҷа ин ду баробар мефаҳмонад, яъне муқоиса мекунад ҳар душа дар ҳақиқат баробар ҳастанд ё ки нестанд. барои хотири дидани натиҷа танҳо мо менависем print дар дохили қавс is equals. агар мо кода запустид кунем, нигоҳ кунед, мо дар инҷа гуфтагӣ ҳастем ки адади 10 бо адади 20 баробар ҳаст, бояд натиҷа false шавад. чуба ки дар инҷа ҷавоб дута ҳастанд, ҳа ё ки не. дар инҷа баробар нест. мо запустид файл мекунем, нигоҳ кунед, false, яъне натиҷа амали адади x бо y баробар нест. 10 бо 20 дар ҳақиқат баробар нест. ба монанди ҳамин шумо метавонед амалҳои муқоисавӣ, яъне булиро истифода баред дар дохили барнома. инчунин мо метавонем бо ёрии дигар аломатҳо, мо танҳо дар инҷа баробар дидем, яъне муқоиса кардем ки адади 10 бо 20 баробар дар ҳақиқат баробар ҳаст ё ки не. мо инчунин нигоҳ кунем, мисол метавонем is
мисол калон бо забони англисӣ мешавад great. яъне калон ҳаст баробар x калон хуб y. натиҷаро мебинем. ба ҷои is equal мо менависем is great. натиҷаро мебинем ки чӣ натиҷа мебарад false, яъне дар ҳақиқат адади 10 аз 20 калон нест. агар мо бо ҷои 10 нависем ки c, бояд натиҷа true чоп шавад. маъна чӣ хеле бисёр дар ҳақиқат адади c аз адади 20 калон ҳаст. хуб дар инҷа мумкин савол ба миён биёяд ки тағйирёбандаҳо барои чӣ дар кор ҳастанд. модоме ки мо метавонем мисол дар ҳаминҷа нависем. нигоҳ кунед, мо тағйирёбандаҳои сатриро агар истифода барем, шояд сатри мана мо метавонистем ҳамин нома нависем дар дохили аз тағйирёбанда истифода набурда. нигоҳ кунед, тағйирёбандаҳоро ман комментария мекунам ва дар инҷа менависам. чоп кунем, дар ҳақиқат натиҷа чоп мешавад. нигоҳ кунем, мана шаҳриёр Юнусов дар ҳақиқат навист, яъне чоп шуд. анакнун мо чӣ дар кор ҳаст ки корро бисёр карда, мисол манахе тағйирёбандаҳо созем, кодҳои зиёдӣ нависем ва баъдан дар дохили принт чоп кунем ҳамин чиро. ҳангоме ки коди мо хурд ҳаст, ин гуна навиштаҷота навиштан осон ҳаст, лекин коди мо ҳангоме ки 2, 3000, 4000, 5000 қатор шуд, мо наметавонем ҳар дафъа ҳамин чиро навистан гирем. ин наметавонем ба кадом маъно? мисол агар дар дохили як код дар 100 ҷо принт нависта ҳамин тағйирёбандаро чоп кардан дар кор бошад, мо дар кор нест барои мо ки 100 бор ҳамин нома нависем. ҳамин дутара як бор мо дар инҷа нависем тамом, дар дигар ҷо просто танҳо ман ҳамин full name менависем тамом. ин як. дуюмаш ҳангоми иваз кардан барои мо беҳад қулай ҳаст. нигоҳ кунед, мо агар дар 100 ҷой принт навистагӣ бошем, хел агар хоҳем ки манин шаҳриёр Неву мисол ягон номи дигар шавад, мо бояд ҳамаи ҳамин иваз карда фуроем. анакнун ҳангоми тағйирёбанда будан, яъне аз тағйирёбанда истифода бурдан, мо метавонем танҳо ҳамин як қатори 28 иваз кунем, ҳамаи инҳо дигар ба таври автоматӣ иваз мешаванд. хулас тағйирёбандаҳо кори барномасозро беҳад осон мекунанд. ин буд яке аз намунаҳои тағйирёбанда чӣ тавр истифода бурдан ва барои чӣ дар кор ҳастанд тағйирёбандаҳо. худо хоҳад дар дарсҳои оянда мо тағйирёбандаҳоро дар намуди амалия истифода мебарем, яъне дар барномаҳо. ҳангоми дар амалия дар барнома истифода бурдани тағйирёбанда барои шумо боз ҳам фаҳмо ва соддатар шуда рафтан мегирад. забони Python яке аз забонҳои соддатарин мебошад. мисол агар шумо дар забони Java-ро омӯхта истода бошед ё ки забони Kotlin омӯхта истода бошед, тағйирёбандаҳо ин қадар содда нестанд. мисол дар забони Java мо бояд пеш аз ҳангоми навистани тағйирёбанда ҳатман намудаша нависем. дар инҷа мо навистагӣ ҳастем, намуди int ҳатман пешаш навистан дар кор int, баъд номи тағйирёбанда баробар ва баъд арзишаш. анакнун забони Python бошад, ҳамин хел содда карда ҳаст ки забона барои навомӯзон ҳангоми мо номи тағйирёбандаро навистан ва маълумотро ворид кардан, ба таври автоматӣ забони Python мефаҳмад ки кадом намуди тағйирёбанда ворид карда шудагӣ ҳаст ва намудаша худаш мегирад ба таври автоматӣ. ин буд яке аз намунаҳое ки забони Python соддатар мебошад барои навомӯзон. бисёр ҷойҳое ҳастанд ки ҳангоми омӯзиши забони Python ба мо кӯмак мекунанд, яъне барои навомӯзон. мисол дар коде ки дар Python 10 қатор ҳаст, шумо ин кодро агар ба забони Java табдил диҳед, дар забони Java ҳамин корро иҷро кунед, шояд 50-60 қатор шавад, яъне 5-6 баробар
коди шумо зиёд мешавад, кори шуморо зиёд мекунад. хуб аз мавзӯъ берун намеравем. Ин буд дарси имрӯзаи мо дар бораи тағйирёбандаҳо дар забони Python. агар ягон саволҳо бошад нависед, ягон ҷои нофаҳм бошад нависед, ман ҳатман такрор ба такрор боз мефаҳмонам. ҳозираш ташаккур ба диққататон. Ман умедвор ҳастам ки дар дарси имрӯза шумо ягон чи каме ҳам бошад, ягон чи ба худатон омӯхтагӣ ҳастед. хайр, то дарсҳои оянда. вазифаи хонагӣ ва тестҳоро дар зери видео мемонам. ҳатман даромада дар сайт хонед ва вазифаи хонагиро иҷро кунед, тестҳоро кор кунед. Ман проверка карда мебурам.